салом алейкум дӯстони азиз, касе ки дар шаҳри Москва мехоҳад ки граница перескат кунад, марҳамат ба намӣ рақамҳо занг занед. ҳатман шуморо ба хости Аллоҳи меҳрубон соқ саломат бурда меорад ширкати TJK Trans. Ина куртови ғарибӣ меган ира. Нигоҳ кун. Нигоҳ кун. Пори пеш. Зинда бошене. Ина бачаҳо ҳама каса дар ҳамин ҷоем бачаҳои Тоҷикистон. Мардуми Тоҷикистон ҳама ҳамин ҷо дем. Мардуми Узбекистон ҳам ҳаст ина. Зинда бошен. Ина дӯстӣ байни Узбекистон Тоҷикистон ина. Биги дега. Хай бишне нака, бишне. Бишне. Сари дег да бишне. Нигоҳ кун. Бахрен бачаҳо, бахрен дашкамотон садқа бахрен. Маъқулатун ё фоидаи сайтуна чӣ хела ами? Зинда бош. Гамлес.